دیروز، امروز و فردای الف. финтех дар асоси арзишҳои нек. ва албатта сулҳу субот дорем ки бе ин чизеро шурӯъ карда намешавад. мизоҷои мо чуноне ба мо бовар мекунанд ки дар пазиту сабсобиқу рӯз аз рӯз ҳарчи маблағҳои зиёдро нигоҳ медоранд. Мы не нарушаем законы, мы не ищем пути обойти какие-то правила. یعنی مشکلی ها نیز بودن. тақрибан 2 миллион аъзои алиф яъне мизоҷи алиф дорем имрӯз дар ӯзбекистон. بهتر شدن مسئولیت است ولی که نمونه شدن شرف است. мо шумо алифро бо меҳр месозем ва аз барои меҳр месозем.